рӯз ба хайр бинандагони гиромӣ, таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳои бахши техно 24 аз олами технологияи асри 21. нерӯи бузурги технологияи муосир имкон дод ки олимон ва муҳандисон дар кӯтоҳтарин муддат барои баромадан ба биноҳои баландошиёна намудҳои зиёди лифтҳои баландсуръатро созанд. вале мувофиқи иттилои агентии иттилоотии ABC, ширкати Obayashin Corporation бо баррасии лоиҳаи лифти кайҳонӣ ваъда додааст ки онҳо то соли 2050 бо истифода аз нанотехнология миёни сайёраи Замин ва фазои кайҳон лифт хоҳанд сохт. лоиҳаи чунин лифтро бори нахуст дар илми технология олим ва ихтироъкори рус Константин Tsiolkovskiy пешниҳод карда буд ва баъд аз чандин сол нахуст аввалин шуда соли ҷорӣ муҳандисони ҷопонӣ лоиҳаи мазкурро баррасӣ карда тасмим гирифтанд ки онро дар амал татбиқ намоянд. дар илми технология ин лоиҳа беназир буда, то дар амал татбиқ шуданаш дар хотираҳо ҳамчун муаммо боқӣ хоҳад монд. муҳандиси амрикоӣ Элон Маск иброз менамояд ки шояд ин лоиҳа дар соли 2050 не ё балки дар интиҳои асри 21 ва ё ибтидои асри 22 дар амал татбиқ шавад. Кевин Фонг, муҳандиси ширкати Obayashin Corporation, зимни суханронӣ гуфтааст ки барои сохтани чунин лифт дар сари роҳи онҳо мушкилиҳое ҳастанд ки барои бартараф карданашон нерӯи технологияи имрӯз кофӣ нест ва барои гузаштани мушкилиҳои дар пеш истода ҳатман муаммоҳои сарбастаи илми технологияи имрӯзро бояд кушод. мувофиқи нақша, дар зинаи аввал бояд баландии лифт аз замин то кайҳон ба баландии 400,600 километр расонида шавад. барои расидан ба ин нишондод бояд кабинаи лифт, зеристгоҳи кайҳонӣ ва таноби он аз масолеҳи махсусе омода шавад ки дар ҳама шароити фазои кайҳон тобовар бошад. муҳандисон барои расидан ба ин ҳадаф бо истифода аз нанотехнология кор карда истодаанд. тасаввур намоед ки барои ба кайҳон парвоз намудани як киштӣ чӣ қадар маблағ ва чӣ қадар вақт сарф мешавад ва дар сурати сохта шудани чунин лифт баромадани инсонҳо ба кайҳон хеле осон ва қулай хоҳад шуд. боз як иттилои нав аз олами технология. ширкати Opel рӯзи 12 соли равон дар намоишгоҳи автошоу Женева, ки макони баргузории шаҳри Женеваи Швейтсария маҳсуб меёфт, нахуст автомобили ғайриоддии худро бо номи Opel GT Concept ба намоиш гузошт. автомобили мазкур маҳсули тафаккури муҳандисони ду ширкат буда, токунун дар сайёра аз ҷониби ягон ширкат автомобиле бо чунин тарх ва бо чунин хусусиятҳо сохта нашудааст. аслан автомобил ба ширкати Opel тааллуқ дорад ва барои он маҳсули тафаккури муҳандисони ду ширкат ном бурда шуд, ки тарҳи зебои онро тарроҳон ва муҳандисони ширкати YXL-и олмон тарроҳӣ кардаанд. 60% қисми берун ва 40% қисми дохили автомобил бо шишаҳои сенсорӣ пӯшонида шудааст, ки функсияи идоракунии онҳо танҳо аз компютери марказии автомобил ба танзим дароварда мешавад. тасмаи сурхе ки дар бари автомобил ҷой дода шудааст, шишаи сенсорие ҳаст, ки нақши дастаи дари автомобилро иҷро менамояд. шумо тавассути ин шишаи сенсорӣ метавонед бо се роҳ дари автомобилро кушоед. якум ба воситаи садои кафкӯбӣ, дуюм тавассути садои худатон агар онро дар барномаи калиди компютери марказии автомобил сабт карда бошед, ва сеюм бо гузоштани изи ангушт болои шишаи сурхи сенсорӣ. суръати миёнаи автомобил дар роҳи ҳамвор ба 215 км/соат баробар буда, суръати ниҳоии автомобил 320 км/соатро ташкил медиҳад. автомобил аллакай сохта шудааст, вале кай дар бозори ҷаҳонӣ ба фурӯш мебарояд ҳоло маълум нест. ин буд чанд маълумот аз олами технологияи асри 21 дар бахши техно 24.